муҳите ки фикрҳои моро қабул надоранд чӣ гуна бояд мубориза бурд бо назардошти арзишҳои динӣ? Мисол падар модар, яке ҳамин кора кунам, падарам намехоҳад, оқам мекунад, модарам дуом намедиҳад. мо камтар ин чизҳо ба алоқамандии калон дорем. Охи додарам қаҳр мекунад, дигар хонам намедарод, роҳан азоб мекашем. хоб ман барое ки шумо фикри шумо вай муҳит қабул кунад, натиҷа нишон диҳед. манам ҳамин қишлоқам, манам ҳамин қишлоқ ҳастам, манам ҳамин тоҷикистонам. вақте ки ман мегуфтам хиштабори манам намефаҳмид, ҳеҷ гап не. ман аввал ҳайрон мешудам чӣ ба вай намефаҳмад. ҳозир бошад уже таҷрибаи калон ки гирифтам, ман фаҳмидам. шумо одама маҷбур кардан наметавонед ки вай доно шавад, маҷбур кардан наметавонед ки вай фаҳмиш пайдо кунад. шумо ин кора кардан наметавонед. шумо ҳамон одаме ёрдам кардан метавонед ки худаш ҳамон чӣ ба тайёр бошад. барои ҳамин ин як, барои ҳамин шумо бояд ки вай муҳите ки шумо намефаҳмад, шумо ба маҷбур накунед, доказатам накунед, просто натиҷа кунед, шуд. натиҷа кунед, балои мақсадтон рафта, натиҷа карда рафтан гиред, нағз мешад. ана сабабе ки гуфтед ки мисол баъзе вақт мешад ки падарам нафаҳмад, дуо наметиҳад, ё ки мисол хафа мешад ё чӣ, шумо бояд ҳамон коре кунед ки аз рӯи ҳамин, агар шариати мо дида буред, қурони шарифа хонеду ҳадисҳои пайғамбарро хонед, ҳамон ҷо ҳаст чизое ки иҷоза додаган, чизое ки иҷоза додаган, дозволени, недозволени, ҳамин хел чизҳо доранд, чизе ки мумкин, ҳамон чизе ки худованд гуфтаги ҳавя кардан гиред. вай падару модар тума маъқул аст, маъқул нест, парво накунед. чизе ки худованд гуфтаги ҳавя кардан гиред. аста аста падару модар тума маъқул мешад. Саломат бошед. чиба ки ҳамон чизе ки ҳамон ба гуфтагӣ аст, ҳамон чиба вай чи асл аст, вай чизи ҳақ аст. ана чизе ки мисол додару хоҳару падару модари мо баъзе вақт мо ба мегӯн, баъзе вақт аз камбудии илмашон мегӯн, баъзеҳо аз камбудии таҷрибаҳошон мегӯн, баъзеҳо аз баъзе чизҳо. а чизе ки мисол ҳамон вай мо ба ҳаст, мисол ҳамон худованд гуфтаги чи вай ҳама замон ба, ҳам ёшитон ба, ҳам 50 солагитон, ҳам 100 солагитон, 100 солагитон ба ҳам вай чи чизи асле ки аст, чизи фундаменти бақоят ки дорад, ҳамон касе ки набошад аста аста шумо мефаҳмад. ман таҷрибаи бисёр дорам, ин чиба мефаҳмам ин чиза. барои шумо ягон вақт фикре накунед ки додарам хафа мешавад ё падарам хафа мешаванд ё кас дуо метиҳад, дуо намед. шумо фақат кори ҳамин дар роҳи рост равед, кори ҳақ кунед, гапи ҳақ гӯед, чизе касба нарасед, дасти ба хайр дошта бошед. аста аста падару модартон фахр мекунад ки ҳамин хел фарзанд дорам. ҳамон рӯзе ки во диден ки шумо натиҷа доред, ва худошон дуо кардан мекунад. ҳамин тамоми падару модар ҳама вақт дуогӯай. шумо хатоям кунед ки ягона одаме ки шумо мебахшед ин падару модарай.